салом дӯстон. Абдурозиқ бо Салманхон дар як филми ҳиндӣ нақшбозӣ мекунад. овозхон ва блогери тоҷик Абдурозиқ бо Салмонхон ҳунарманди саршиноси синамои ҳинд дар як филми Болливуд нақшбозӣ мекунанд. нашрияи покистони Daily Pakistan рӯзи 3 август навиштааст ки Абдурозиқ дар филми Фарҳод Самҷӣ бо номи Капҳе Ит Капҳе Дивали ҳамроҳ бо Салмонхон нақши калидиро иҷро мекунад ки эҳтимол дорад бародарон номгузорӣ шавад. Гуфта мешавад ки филм дар жанри мазҳакавӣ омода гардида интизор аст ки соли оянда рӯи пардаи синамо ояд. наворбардории Капҳе Ит Капҳе Дивали дар мазраи Салмонхон дар канори Мумбай моҳи июн оғоз шуд. дертар номи филм ба бародарон иваз карда шуд, то он ҳамчун як қисми филми пурфурӯши бародарон Баҷарале ба назар расад, навиштааст пойгоҳи Daily Pakistan. ба гуфтаи манба Абдурозиқ аз нақшаш дар ин филми ҳиндӣ иқтибос оварда ва гуфтааст ки боре тасаввур карда наметавонист ки дар филме бо Салманхон нақш бозад. ман хеле хушбахту дар ҳаяҷонам ва ҳеҷ гоҳ тасаввур карда наметавонистам ки рӯзе бо чунин як ситораи бузург Салмонхон филмбардорӣ мекунам. барои исботи он имконе ки ба ман дода шуд баръабас нест, зиёд меҳнат мекунам. ҳарчанд Абдурозиқи 18 сола дар солимиаш нуқс дошта мисли кӯдакони 7-8 сола ба назар мерасад, хеле хуб овозхонӣ мекунад ва на танҳо дар дохили кишвар, балки дар дигар кишварҳо низ писандидааст. ӯро тез барои иштирок дар консерту чорабиниҳои гуногун ба хориҷи кишвар даъват мекунад. Абдурозиқ дар жанрҳои гуногун аз ҷумла рэп бо забони тоҷикӣ сарояндагӣ мекунад. Абдурозиқ моҳи августи соли гузашта соҳиби раводиди тиллоии Имороти Муттаҳидаи Араб шуд. имрӯз Абдурозиқ яке аз блогерони машҳур дар Осиёи Марказӣ буда дар Instagram ва TikTok миллионҳо дунболакунанда дорад. ба наздикӣ ба ӯ ҷоизаи Celebrity Influencer of the Year дода мешавад. Абдурозиқ моҳи ноябр соли 2021 ҳамкории худро бо яке аз блогерони маъруфи кишвар барон Беҳрӯз Шарифе, ки ӯро аз зодгоҳаш Панҷакен ба Душанбе оварда ҳамчун продюсер дар сабту фаъолияти блогерии ӯ кӯмак мекард, қатъ кард. хабари канда шудани ҳамкори ду блогер якбора дар шабакаҳои иҷтимоӣ баҳси гармеро барпо кард ва онҳо маҷбур шуданд ки бо навори видеоҳои алоҳида сабаби қатъи фаъолияташонро шарҳ диҳанд. баъд ин ки Абдурозиқ ба Дубай рафт ва ҳамин тариқ бо блогерону ҳофизон ва ҳунармандони дигар шахсиятҳои сатҳи ҷаҳонӣ ҳамкориро оғоз кард. то ин замон ӯ бо ошпази машҳур Бурак, футболбоз Криштиану Роналду, блогер Олга Бузова, ҳунарманди саршиноси Ҳинд Салманхон ва дигар чеҳраҳои саршиноси ҷаҳон вохӯрда ҳамкориро оғоз кардааст.